мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба армрестлинг ё дастхӯбонӣ ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид ба як майдони ҳақиқии рақобатҳо ва нерву иродаи қавии варзишгарон табдил ёфт. дар ин чорабинии муҳими варзишӣ беҳтарин истеъдодҳо аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ҷамъ омада маҳорати ҷисмонӣ, омодагии техникӣ ва рӯҳияи шикастнопазири худро ба намоиш гузоштанд. барои масъулин бошад марҳилаи нави роҳандозии мусобиқаҳо оғоз гардидааст. солҳои пеш аз сабабе ки сарпараст надоштем мо мусобиқаҳои сатҳи баланд мисли ҳамин рӯза наметонистем гузарондан ба ҳамин хотир. аз ин сабаб ки сарпараст пайдо кардем, ҷалб кардем, иншоалло вақтҳои оянда кӯшиш мекунем ки бо сарпарастҳои дигарам ҷалб кунему ҳамин мусобиқаро сатҳи баланд бардошта варзишгаронро зиёд кардем. вақте ки мо мусобиқаро ба сатҳи баланд мегузаронем, варзишгарон ки бисёр мешаванд, баъд ба хориҷам бисёртар рафта мебиёянду таҷрибаашон зиёд мешавад, баъд дар ҷаҳонӣ ҳам метавонанд ки бисёртар ҷои аввалро ишғол карда биёянд. баростӣ аз лаҳзаҳои аввали мусобиқа фазои толоро эҳсосоту ҳаяҷон фаро гирифт. ҳар як рақобат пуршиддат, ҷолиб ва пур аз лаҳзаҳои ғайриинтизор сурат гирифта тамошобинонро ворид месохт ки то нафасҳои охирин варзишгаронро дастгирӣ намоянд. қувваи даст, тактикаи дуруст, сабр ва ирода омилҳои асосии пирӯзӣ дар ҳар як рақобат буд. охирон мусобиқае ки ахири соли 2024 гардид, аз ҳисоби лат хӯрдани даст сазовори ҷои аввал нашудам, но ҳаракат кардем имсол сазовори ҷои аввал гаштем. ҳоло рақобат давом дорад, дасти чап ҷои якум, ҳозир нигаҳ мекунем ки барои дасти рост баромад кунем. давом дорад мусобиқа. дар вазни шумо рақобатпазирӣ чӣ хел аст? дар вазни мо рақибон беҳад бақувватанд. хеле қиин буд барои ҷои якум. ҳаракат кардем, ҷои якума гирифтем. ман муқоиса кардам, бисёр ҷавонони хуб тайёрӣ дидам, ҷавонони нав пайдоштан, дастхӯбонои нав пайдоштан ки бо ҳамроҳи мо сару калла задан ва гӯем ки қувватсанҷӣ кардан. бисёр ҳамин чиз маро хурсанд кард. ман боварӣ комил дорам ки дар соли оянда бо мусобиқа дигар давлатҳои хориҷа ҳам иштирок мекунанд, азбалки Қазоқистону Ӯзбекистон, Қирғизистон меҳмонҳоро интизор ҳастем ва боварӣ комилам ки бо аз ин ҳам сатҳи баланд мегзаранд. иштирокчиён аз рӯи вазнҳои 60, 70, 80, 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм бо дасти рост ва чап сабқат намуданд. ҳамзамон дар вазни мутлақ низ нафарони арзанда номнавис гардида барои унвони қаҳрамонӣ мубориза бурданд. варзишгарон бо эҳтироми якдигар вале бо мақсади пирӯзӣ рӯ ба рӯи ҳам омаданд. аз ноҳияи Овон хостем ки дар ин мусобиқа иштирок кунем. 1 сол 3 моҳ мешавад ки дар ҳамин намуди спорт армрестлинг ман иштирок мекунам ва сазовори ҷои аввал гаштам. ахирон мусобиқаи худ дар ин мусобиқа ҳам ниятам сазовори ҷои аввал шудан аст. рақибон беҳад бақувват ҳастанд, не ки хиёл мекунам
ҳамаашонро шикаст медиҳам. бисёре аз сабқатҳо дар лаҳзаҳои аввал ҳал мешуданд. Аз ин рӯ зуд амал кардан хеле муҳим буд. варзишгарон ҳаракатҳоро бо ҳамоҳангии китф, бадан ва ангуштон иҷро мекарданд. дар ин риштаи варзиш бештар нафарони сарукор доранд ки ҷисман пурқуввату обутобёфта мебошанд. мусобиқа дар сатҳи баланд баргузор гашта истодааст ва рақибои хеле пурқувват буданд. мо хеле тайёрии хуб ҷиддӣ дида будем. ба ҳамон хотир хостагимона иҷро кардем. то ба ҳол дар берун аз кишвар иштирок накардам ва тайёрии хуб ҷиддӣ мебинем. ҳаракат кунем ки дар дигар давлатҳо ҷои аввалро ишғол кунем. дастхобонӣ хеле таърихи қадима дорад ва дар фарҳангҳои гуногун ҳамчун нишони ҷасурату матонат дарҷ гардидааст. дар асри 20 армрестинг ба як намуди варзиши маъмул мубаддал шуда то имрӯз маҳбубияти зиёдро касб кардааст. соли 1967 федератсияи ҷаҳонии ин ришта таъсис ёфт ки баъдан мусобиқаҳои байналмилалиро бештар доир намуд. ҷоми ҷаҳон ҳамасола дар сатҳи хеле баланд баргузор мешавад. сол аз сол дар тоҷикистон ҳаводорони ин ришта бештар гардида иштирокашон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба назар мерасад. бачаҳо хеле хуб нишон доданд худро. ман аз як хеле онҳо ки нав буданд фикр накардам ки онҳо хеле хуб баромад мекунанд, бозиҳои хушро нишон медиҳанд. насиб бошад дар қирғизистон моҳи май, охири моҳи май чемпионати осиё гуфтагиан мо кӯшиш мекунем ки тайёр кунем бачаҳое ки дар ин ҷо нағз иштирок карданд, онҳоро бо тайёршон хуб мекунем. кӯшиш мекунем сарпарастон дастгирӣ кунанд, насиб бошад мебарем онҷо баромад мекунем. дар ин риштаи варзиш қувва муҳим аст, аммо техника, равиши дуруст ва тактика низ нақши калидӣ дорад. зубайдуллои саъдулло имрӯз ҳамроҳ бо фарзандаш дар ин мусобиқа ширкат дорад. аллакай падару писар натиҷаҳои хубро имрӯз ба қайд гирифтанд. дар оилаи мо ҳама ба варзиш машғул ҳастанд ва ман дар ин мусобиқа бо ҳамроҳи падарам иштирок намудам ва ман дар вазни мутлақ сазовори ҷои дуюм гаштам ва падарам бошад сазовори ҷои якум гашт. мусобиқа хеле дар сатҳи олӣ гузашт ва мо аз ташкилкунандагон хеле миннатдор ҳастем ва акнун мо ба мусобиқаҳои берун аз кишвар омодагӣ мекунем. дар вазни 70 килограмм Наврӯз Амрединов аз ҳарифон беҳтар буду садрнишини ин вазн гардид. иброҳим Утаев дар вазни 80 килограмм ба касе имкон надод. ғолиби вазни 90 килограмм Холид Алиев гардид. вафо бобохонзода ки қаблан ҳам натиҷаҳои хубро ба даст меовард, ин навбат низ дар вазни 100 килограмм бо дасти чап мақоми аввалро ишғол кард. дар ҳамин вазн бо дасти рост Рамшед Ҳабибов пирӯз омад.
акмал қодиров яке аз варзишгарони муваффақи кишвар ки узви мунтахаби паралимпии тоҷикистон мебошад дар вазни ҷамъи 100 килограмм бо дасти чап пирӯз шуд. зубайдуллои саадулло бошад дар вазни 100 килограмм бо дасти рост медали тиллоро касб кард. миннатдори худамро мерасонам ки маро ба ин мусобиқа даъват карданд. ман ба маъюби худам нигоҳ накарда тайёрӣ дида омада барои гирифтани ҷои аввал мушарраф гаштам. бисёрам мусобиқаи сатҳи баланд, ҷоизаҳои хуб, медалҳо ва тӯҳфаое ки онҳо карда истоданд бисёр сатҳи баланда. дар тӯли 26 сол ки армрестлинг дар Тоҷикистон фаъолият мекунам, бори аввал аст ки мусобиқаи сатҳи баланд барои рӯҳу равони ҷавононро баланд кардан бисёр хуб шуд ва аввалан аз номи худам ба асосгузори сулҳи ваҳдат ҷаноби олӣ мерасонам ки барои варзишгарони маъюб ва солим бисёр дастгириҳои хуб мекунанд. соли гузашта ки ман дар ҳамин мусобиқа иштирок карда будам, ҷои дуюмро ишғол кардам ва дар ин сол тайёрӣ хуб дида дар дасти чап ва дасти рост ҷои аввал ва ҷои дуюмро гирифтам. ман аз тамрину дастоварди худ қонеъ ҳастам. рақобатҳои ҷолибу диданӣ ва ҳаяҷонбахш дар вазни мутлақ ба назар расид. инҷо новобаста аз синни сол ва вазн ҳама имкони иштирок карданро доштанд. дар вазни мутлақ ду чеҳраи асосӣ ҷамолиддин каримов ва рамшед ҳабибов бар ҳамаи рақибонашон пирӯз омада, яке бо дасти рост, дигаре бо дасти чап медалҳои тиллоро соҳиб гардиданд. дар умум ин мусобиқа бори дигар нишон дод ки дастхӯбонӣ дар тоҷикистон ба рушд оварда шумораи дӯстдорону ҳаводорони ин ришта сол ба сол меафзояд. чунин чорабиниҳо на танҳо истеъдодҳои навро муаррифӣ мекунанд, балки барои таҳкими дӯстӣ, ваҳдат ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар кишвар мусоидати фаъол менамояд. ҳамакунун имсол як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ варзишгаронро интизор аст ки бо пайдо шудани имконият онҳо метавонанд дар чунин мусобиқот ширкат варзанд. ҷои дирумро гирифтем. мо миннатдорем. ҳазор раҳмат барои қадар мусобиқаҳои хубе барои мо гузаштак. мо миннатдории худмонро баён мекунем. барои оянда тайёрӣ хушрӯ дидан дар кор, фиреб кардан дар кор нест. рафта меҳнат кардан дар кор, оянда ҷои хуберо ба даст овардан дар кор. барои мо бояд дилшикаста нашем.